Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Нашри ҷанбастаи барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова ва сурдатарҷумон Қамаров Авранг. Имрӯз дар қасри миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси Ҷумҳурии Тотористони Федератсияи Россия Рустам Миннихановро ба ҳузур пазируфтанд. Дар вохӯрӣ вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дӯстию ҳамкории Тоҷикистону Тотористон баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз афзалиятҳои ҳамкорӣ дар сатҳи минтақаҳои Тоҷикистону Россия ёдовар шуда, бо қаноатмандӣ иброз доштанд, ки робитаҳо бо Ҷумҳурии Тотористон ба марҳилаи фаъол ворид мегардад. Ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, энергетика, мошинсозӣ, логистикаву нақлиёт, сохтмон ва кишоварзӣ аз самтҳои ояндадори муносибатҳо номида шуд. Имконияти ташкили корхонаҳои муштарак оид ба коркарди ашёи хом то ба маҳсулоти тайёр, аз ҷумла ришта аз абрешим ва пашм, навъҳои гуногуни матоъ, либоси махсуси корӣ ва мебел муҳокима шуд. Дар ин робита таъкид гардид, ки ҳарду ҷониб ба таҳкими ҳамкорӣ барои таъсиси корхонаҳои насоҷӣ манфиат доранд. Дурнамои ҳамкорӣ дар бахши дорусозӣ ва ба роҳ мондани истеҳсоли якҷояи маҳсулоти тиббӣ низ таъкид гардид. Густариши робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ ва сайёҳӣ ҳам аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буд. Афзун намудани шумораи квотаҳои таҳсилотӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон зарур дониста шуд. Ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор сурат гирифт. Баъд аз мулоқот бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси Ҷумҳурии Тотористони Федератсияи Россия Рустам Минниханов андешаҳояшро дар бораи натиҷаи ин вохӯрӣ дар назди хабарнигорон чунин баён намуд. Состоялась очень теплая встреча с уважаемым президентом Республики Таджикистан Эмомали Шариповичем. Обсудили вопросы в рамках российско-таджикских отношений. Как вы знаете, господин президент посетил Российскую Федерацию, провел большие переговоры. И, конечно, в рамках отношений наших лидеров, наших государств, субъекты, вот Республика Татарстан тоже активно будет развивать отношения, в том числе не только с руководством, но и с субъектами. У нас намечен визит один из субъектов, где мы проведем презентацию нашей республики, посетим ряд предприятий. И я считаю, что это прекрасная возможность для расширения наших контактов. И, конечно же, я не могу не отметить, что в прошлом году уважаемый президент Таджикистана имел возможность посетить нас два раза. Это было в рамках игр будущего, ну и, конечно, саммит БРИКС, который прошел в Казани. Мы были безмерно рады принимать такого уже уважаемого гостя. Ну и в целом наши отношения идут не только в сферах торгово-экономических, вот, серьезный блок культурный, серьезный блок образовательный. Более 900 студентов из Таджикистана учатся в вузах республики. Очень серьезная поддержка экономики Татарстана – это лица из Таджикистана, которые работают на наших предприятиях. И, конечно же, мы благодарны Национальному объединению таджиков Республики Татарстан за ту активную позицию, которую занимает это объединение. Мы целиком полностью поддерживаем, оказываем содействие и проводим много совместных мероприятий. Имрӯз президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ Иттиҳоди Аврупо ба шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчиёни Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, вазири рушди иқтисод ва савдо, раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. Имрӯз Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҳамоиши Осиёи Марказии Иттиҳоди Аврупо вориди шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Самарқанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири Ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулло Орипов ва дигар намояндагони воломақоми Ҷумҳурии Ӯзбекистон истиқбол гирифтанд. Дар доираи сафар Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Шӯрои Иттиҳоди Аврупо Антонио Кошта, президенти Комиссияи Иттиҳоди Аврупо хонум Урсула фон дер Ляйен, президенти Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд хонум Одил Рено Басо ва президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкасбонамон аз хадамоти матбуоти Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. 3 апрел Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҳамоиши сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ Иттиҳоди Аврупо вориди шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Самарқанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири Ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулло Орипов ва дигар намояндагони воломақоми Ҷумҳурии Ӯзбекистон истиқбол гирифтанд. 3 апрел дар шаҳри Самарқанд дар ҳошияи ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Шӯрои Иттиҳоди Аврупо Антонио Кошта мулоқот намуданд. Дар вохӯри масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки мо Иттиҳоди Аврупоро аз ҷумлаи шарикони муҳими худ дар арсаи байналмилалӣ медонем. Антонио Кошта аҳамияти ҳалли масъалаҳои марзӣ миёни Тоҷикистон ва Қирғизистону Ӯзбекистонро таъкид намуда, сарвари давлат ва мардуми Тоҷикистонро бо ин рӯйдоди таърихӣ табрик гуфтанд. Ҷонибҳо оид ба аҳамияти созишномаи тавсеаёфтаи шарикию ҳамкории Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо, ки мувофиқатсозиаш ба марҳилаи ниҳоӣ расидааст, табодули афкор намуданд. Истифодаи захираҳои азими табиӣ, гидроэнергетикӣ, ашёи хоми муҳим, зарфиятҳои кишоварзӣ, иқтидори саноатӣ ва транзитии Тоҷикистон барои рушди тиҷорат бо Иттиҳоди Аврупо судбахш арзёбӣ гардид. Ҳамкории дуҷониб дар раванди ислоҳот, рушди соҳаи энергетика, таҷдид ва сохтмони иншооти гидроэнергетикӣ намунаи шарикии босубот номида шуд. Гуфта шуд, ки Тоҷикистон ба ҷалби сармоя ва технологияҳои аврупоӣ дар татбиқи лоиҳаҳои соҳаи энергетика, аз ҷумла бунёди нерӯгоҳи обӣ Роғун ва таҷдиди нерӯгоҳи Норак манфиатдор аст. Таъкид шуд, ки Тоҷикистон дар ҷодаи пешбурди сиёсати иқтисоди сабз бо Иттиҳоди Аврупо ҳамназар аст. Дар ин зимн стратегияи рушди иқтисоди сабзи Тоҷикистон ва масъалаи тавлид ва содироти энергияи сабз муҳокима гардид. Оид ба рушду густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, маориф, тавсияи барномаҳои бурсиявӣ ва дастгирии минбаъдаи таҳсилоти касбӣ табодули афкор сурат гирифт. Зарурати идомаи ҳамкории Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо дар чаҳорчӯби барномаҳои Бомка ва Кадаб таъкид гардид. Ҳамчунин оид ба афзоиши офатҳои муҳити зистӣ ва паёмадҳои фалокатбори тағйирёбии иқлим дар ҷаҳон ва татбиқи ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон барои ҳалли ин мушкилот гуфтугӯи судманд сурат гирифт. 3 апрел дар шаҳри Самарқанд дар ҳошияи ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Президенти Комиссияи Иттиҳоди Аврупо хонум Урсула фон дер Ляйен мулоқот намуданд. Дар вохӯри масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистону Иттиҳоди Аврупо баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки Тоҷикистон аз ташаббуси ба сатҳи стратегӣ баровардани муносибатҳо ҷонибдорӣ менамояд. Ба тавсияи робитаҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, ҷалби сармоя ва технологияҳои нави аврупоӣ ба иқтисоди Тоҷикистон таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Масъалаҳои ба имзо расондани созишномаи тавсеаёфтаи шарикию ҳамкорӣ миёни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо, ҳамчунин роҳҳои татбиқи харитаи роҳ оид ба амиқсозии равобити байни минтақавӣ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. Таъкид гардид, ки Тоҷикистон барои иштирок дар лоиҳаи алоқаи моҳворавии Иттиҳоди Аврупо ва Осиёи Марказӣ омода аст. Рушди ҳамкорӣ дар самти рақамикунонӣ, гузариш ба ҳукумати электронӣ ва рушди зеҳни сунъӣ муҳим дониста шуд. Аҳамияти стратегияи Иттиҳоди Аврупо барои кишварҳои Осиёи Марказӣ, ташаббуси нави дарвозаи глобалӣ ва барномаҳои бисёрсолаи индикативӣ таъкид гардид. Дар робита ба ҳалли мушкилоти глобалӣ изҳори бовар карда шуд, ки Иттиҳоди Аврупо дар конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе дар сатҳи муносиб иштирок хоҳад кард. Дар шаҳри Самарқанд президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо президенти Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд хонум Одил Рено Басо мулоқот намуданд. Тавре таъкид гардид, дар давраи ҳамкорӣ аз ҷониби Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар Тоҷикистон 184 лоиҳа мавриди татбиқ қарор гирифтааст, ки маблағи умумии онҳо ба беш аз 1 миллиард доллар мерасад. Ин лоиҳаҳо асосан дар самтҳои таҳкими низоми молиявӣ, рушди бахши хусусӣ ва соҳаҳои нақлиёту энергетика татбиқ мегарданд. Лоиҳаҳои марбут ба таъмини аҳолӣ бо об ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии коммуналӣ аз бахшҳои дигари ҳамкории Тоҷикистон бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд арзёбӣ гардида, алоқамандии Тоҷикистон ба рушди ҳамкорӣ таъкид гардид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сатҳи ҳамкорӣ бо бонкро баланд арзёбӣ намуда, изҳор доштанд, ки татбиқи лоиҳаҳои муштарак бо назардошти таъсири манфии омилҳои беруна ба иқтисодиёти Тоҷикистон дар шароити кунунӣ басо муҳим мебошад. Зарурати густариши ҳамкорӣ барои идомаи ислоҳоти иқтисодӣ ва тобовар намудани иқтисодиёти Тоҷикистон ба хатарҳои имрӯза ва ҷалби маблағҳои грантӣ ва имтиёзноки шарикони рушд таъкид гардид. Изҳори боварӣ карда шуд, ки ҳамкории Тоҷикистон бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар татбиқи лоиҳаҳои афзалиятнок дар доираи рӯзномаи сабз минбаъд тақвият меёбад. Имрӯз дар шаҳри Самарқанд дар ҳошияи ҳамоиши Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. Дар вохӯрӣ вазъ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Узбекистон, инчунин масъалаҳои мубрами байналмилалӣ ва минтақавӣ баррасӣ шуд. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз суръати рушди ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангию гуманитарӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Шавкат Мирзиёев бори дигар аз таассуроташон аз чорабиниҳои чанде пеш дар шаҳри Хуҷанд баргузор гашта ёдовар гардида, ба ҷараён ва натиҷаҳои онҳо баҳои баланд доданд. Аз имзои аҳднома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон дар бораи муносибатҳои ҳампаймонӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд ва бори дигар аҳамияти он дар рушди ҳамкории байнидавлатӣ таъкид гардид. Ба масоили густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои гуногуни саноат, татбиқи имконоти содиротиву сармоягузорӣ ва вусъати робитаҳои байни минтақаҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Ҳамчунин оид ба дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак гуфтугӯи судманд сурат гирифт. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъвати иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум. Мутобиқи моддаи 52 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Иҷлосияи якуми Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум 11 апрели соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 3 апрели соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин намудани аъзои Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум. Мутобиқи моддаҳои 49 ва 70 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шахсони зерин аъзои Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум таъин карда шаванд. Ватанзода Маҳмадалӣ Маҳмадулло, ҳуқуқшинос, Раҷабзода Ҳусния Ҳукуматшоҳ, раиси ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Абдуразоқзода Гулнисо Тавалдӣ, мудири муассисаи томактабии рақами 2 ноҳияи Лахш, Низом Қосим Пури Ҷаҳонгир, раиси Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, Восифҷонзода Рухшона Восифҷон, директори муассисаи давлатии буҷетии таҳсилоти миёнаи умумии Россия Тоҷикистон, мактаби миёнаи умумӣ бо омӯзиши амиқи фанҳои алоҳида дар шаҳри Кӯлоб ба номи Ушинский, Нодири Шаҳло Ҷамолиддин, директори муассисаи таълимии давлатии литсеи рақами 1 шаҳри Исфараи вилояти Суғд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 3 апрели соли 2025. Имрӯз раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, роҳбари намояндагии Бонки Осиёи Рушд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Ко Сакамоторо ба ҳузур пазируфтанд. Дар ибтидо муҳтарам Рустами Эмомалӣ Ко Сакамоторо ба муносибати таъин шуданашон ба вазифаи роҳбари намояндагии Бонки Осиёи Рушд дар Тоҷикистон табрик гуфта, дар фаъолияти пурмаҳсулашон дар роҳи таҳкиму густариши ҳамкориҳо байни Бонки Осиёи Рушд ва Ҷумҳурии Тоҷикистон барору комёбиҳо орзу намуданд. Дар ҷараёни мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо ин созмони бонуфузи молиявӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Ҷонибҳо масъалаҳои марбут ба ҳамкориҳои дуҷониба оид ба рушди соҳаи нақлиёту энергетика, обтаъминкунӣ ва корез, иқтисоди сабз, инчунин рақамикунонии онҳо табодули афкор намуданд. Дар мулоқот дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн баррасӣ гардид. Раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, сафири фавқулода ва мухтори шоҳигарии Арабистони Саудӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Валид ибни Абдураҳмон ар Решайдонро ба ҳузур пазируфтанд. Ҷонибҳо аз сатҳи имрӯзаи муносибатҳо миёни Тоҷикистону Арабистони Саудӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Зикр карда шуд, ки дар натиҷаи муколамаи сиёсии сатҳҳои олии ду кишвар муносибатҳои судманд мунтазам рушд ёфта, заминаи ҳуқуқии робитаҳои ду кишвари бо ҳам дӯст таҳким меёбанд. Зимни мулоқот ҷонибҳо вазъи ҳамкориҳо дар соҳаҳои сиёсиву иқтисодӣ, тиҷоративу сармоягузорӣ ва фарҳангиву башарӣ, аз ҷумла афзоиши ҳаҷми мубодилаи мол, тавсеаи сохтори тиҷорати мутақобила ва ҷалби бештари сармоягузорони Арабистони Саудиро ба соҳаҳои мухталифи иқтисоди Тоҷикистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар мулоқот ҳамчунин атрофи дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ мубодилаи афкор сурат гирифт. Ҳамчунин раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ноиби аввали президенти Ассотсиатсияи кумитаҳои миллии олимпӣ, президенти Кумитаи олимпии давлати Қатар ҷаноби Ҷоан бин Ҳамад Оли Сонӣ мулоқот анҷом доданд. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташрифи меҳмони олиқадрро ба Ҷумҳурии Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, пешбурди муносибатҳои дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобиланд судманд бо давлати Қатарро дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон аз самтҳои афзалиятнок таъкид намуданд. Дар ҷараёни мулоқот раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мизбонии бомуваффақонаи Қатарро дар мусобиқаи муҳими байналмилалии варзишӣ Ҷоми Осиё оид ба футбол табрик намуданд. Қайд гардид, ки дар воқеъ варзиш воситаи муассири беҳдошти тарғиби тарзи ҳаёти солим барои инсоният, махсусан ҷавонон ба шумор меравад ва боиси ифтихору хушҳолист, ки маҳз бо дастгириҳои Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш, бахусус навъҳои варзиши олимпӣ дар кишвари мо дар марҳилаи рушд қарор дорад. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ нақши Ассотсиатсияи кумитаҳои миллии олимпӣ ва Шӯрои олимпии Осиёро дар иштироки фаъоли варзишгарони тоҷик дар бозиҳои олимпии ҷаҳон ва минтақа муҳим арзёбӣ карда, пешниҳод намуданд, ки варзиши гӯштингирӣ дар марҳилаи аввал ба бозиҳои олимпии Осиё ва дар марҳилаи дуюм ба бозиҳои олимпии ҷаҳонӣ ворид карда шавад. Изҳори боварӣ карда шуд, ки Ассотсиатсияи кумитаҳои миллии олимпӣ ва Шӯрои олимпии Осиё таклифи ин ҷонибро дар муҳлатҳои наздик ҷонибдорӣ менамоянд. Дар фарҷом ҷонибҳо оид ба дигар масъалаҳои муҳими соҳа ибрози андеша намуданд. 31 марти соли 2025 дар таърихи давлатдории муосири Тоҷикистон рӯйдоди тақдирсозу хотирмон сурат гирифт. Дар ин рӯз баъди имзои санадҳои муҳими таърихӣ, шартномаи миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ дар фазои тантанавии сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муҳтарам Садир Жапаров ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев Дар маросими ифтитоҳи фосилавии сутуни рамзӣ дар нуқтаи пайванди сарҳадҳои давлатии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон иштирок намуданд. Хабарнигорони мо дар иртибот ба ин рӯйдоди таърихӣ шарҳе доранд, ки ба ин мазмун аст. Дар рӯзҳои таҷлили Наврӯзи фархундапай маросими ифтитоҳи сутуни рамзӣ дар нуқтаи пайванди сарҳадҳои давлатии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон доир гардида, ин падидаи нек бо ҳарфҳои зарин дар таърихи дӯстии мардуми тоҷику ӯзбек ва қирғиз сабт хоҳад шуд. Чорабинӣ дар доираи маросими имзои шартнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар сурат гирифта, дар он муовинони сарвазири се кишвар ва сокинони вилоятҳои наздисарҳадии Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон иштирок намуданд. Дар майдони ифтитоҳи иншоот садои карнаю сурнай ва мусиқии танинандоз гашта, дар чеҳраи иштирокдорони чорабинӣ шодиву нишод, эҳсоси умед ба ояндаи равшан ва итминони комил ба он ки дӯстиву ҳамкории се миллат дигарбора рушд хоҳад кард, ҳувайдо буд. Бигзоред давлатҳои Осиёи Миёна бо ҳам дӯсту бародар шаванд. Чӣ хеле ки ҳофизи бузург гуфтааст: дарахти дӯстӣ биншон, ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ баркан, ки ранҷи бешумор орад. Долгие годы, тысячи лет мы были одним народом. Мы все выходцы из одного корня. Вот видите, это стрелу. Там один корень, а из него выходит три стрелы. И все три стрелы объединены. Нас объединяет наши мечты, наше будущее, наш завтрашний день. Поэтому президенты Узбекистана, Таджикистана и Киргизии проявили очень большую политическую волю и открыли все границы. Конечно, символические границы, государственные границы, они существуют, но они открыли границы душ наших народов. И сегодня мы свободно можем ездить друг к другу, участвуем в их торжествах. Вот на днях у нас был праздник Навруз, к нам из Баткенской области, из Согда очень много было друзей. Кушодашавии ин рамзи дӯстӣ, ин боз ҳам муносибатҳои байни ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистонро мустаҳкам мекунад, ки мо аз ин бениҳоят сарфароз ҳастем ва хизматҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва президенти Қирғизистон Садир Ҷапаров дар ин кор хеле калон аст. Бояд гуфт, ки муҳимияти ҳифз ва таҳкими ҳусни ҳамҷаворӣ ва робитаҳои мутақобилан судманди се кишвари ҳамсоя Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон, ки дар асоси арзишҳои умумии маънавӣ ва анъанаҳои ғании дӯстӣ бунёд ёфтаанд ва эҳтироми мутақобила, ки аз қаъри таърих реша мегиранд, зимни мулоқоти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ва президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев таъкид гардид. Президенти давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзорасии шартнома миёни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишварро рӯйдоди бисёр муҳим арзёбӣ намуданд. Маврид ба зикр аст, ки ин рӯйдод рамзи эҳтиром, ҳамдигарфаҳмӣ ва талоши муштарак барои сулҳу шукуфоист. Боиси хушҳолист, ки солҳои охир ҷавонони бо нангу ори тоҷик ихтиёран ба сафи артиши миллӣ мепайванданд ва марзу буми аҷдодии хешро ҳимоят мекунанд. Дар шаҳри Ҳисор ба муносибати рӯзи даъватшаванда роҳпаймоии идона баргузор шуд. Марзу буматро ҳимоят мекунем. Зери ҳамин шиор дар шаҳри Ҳисор ба ифтихори рӯзи даъватшаванда раҳпаймоии ҷавонон, хизматчиёни ҳарбӣ, даъватшавандаҳо ва донишҷӯёни муассисаҳои миёнаи касбӣ баргузор гардид. Зери садои карнаю сурнай аз назди бинои комиссариати ҳарбӣ тавассути кӯчаҳои марказӣ то кохи фарҳанги шаҳр бо шиорҳои Тоҷикистон ба пеш, хизмат ба ватан оини ҷавонмардист, хизмат ба ватан шараф аст, хизмат ба ватан қарзи фарзандии мост, Раҳпаймоӣ сурат гирифт. Роҳбарияти шаҳр зимни суханронии худ иброз доштанд, ки қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон такягоҳи давлат ва сипари боэътимоди миллат буда, маҳз бо шарофати садоқату ҷасорати касбӣ, фидокориву ҷоннисорӣ ва хизматҳои шабонарӯзии афсарону сарбозон дар ҷомеаи мо сулҳу субот пойдор буда, мардум зиндагии осоишта доранд. Зикр гардид, ки ба туфайли ғамхориҳои ҳукумати мамлакат, бахусус дастгириву ташаббусҳои пайвастаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шароити будубош ва хизмату сукунати аскарон дар қисмҳои низомӣ сол аз сол беҳтару хубтар гашта, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон аз имтиҳонҳои сангини таърих гузашта, дар минтақа ҳамчун яке аз ниҳодҳои тавонои қудратманд ташаккул ёфтааст. Дар идома собиқадорони меҳнат, падару модари даъватшавандаҳо, сарбозоне, ки айни ҳол адои хизмат карда истодаанд ва навдаъватшавандаҳо суханронӣ намуда, аз роҳи тай кардаи пуршарафи падару бобоён, қаҳрамониҳои фарзандони халқи тоҷик ёдовар шуданд ва ҳамзамон хизмати ҳарбиро барои ҷавонон мактаби бузурги тарбияи ҷисмию равонӣ арзёбӣ намуданд. Баъдан ба даъватшавандагоне, ки курси кӯтоҳмуддати ронандагиро дар ҷамъияти мададгори мудофиа хатм намуданд, шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим карда шуд. Дар идома ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳр барномаи консертиро пешкаши наваскарон карданд. Рақсу шодии наваскарон, дӯстону волидонашон чорабинии рӯзи даъватшавандаро рангину хотирмон намуд. Дар ноҳияи Тимурмалик маросими бо тантанаи гусели даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Таъкид шуд, ки ташкил ва таъсиси қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон тавассути сиёсати хиратмандонаи Президенти мамлакат, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давраи кӯтоҳ ва хеле душвору сангин ба вуқӯъ пайваст ва имрӯз он ба як нерӯи тавонои мудофиавӣ табдил ёфтааст. Дар рӯзи аввали даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Тимурмалик ҷавонони синни даъватӣ барои шомил шудан ба ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба комиссариати ҳарбии ноҳия ҳозир шуданд. Ҷавонони ҷисману рӯҳан солим бо иродаи қавӣ баҳри шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳимояи марзу буми ватан саф оростанд. Баъди муоинаи тиббӣ даъватшудагон аз комиссариати ҳарбӣ тавассути хиёбони марказии ноҳия то майдони нишони давлатӣ роҳпаймоӣ карданд. Тибқи нақша чорабиниҳо ва тибқи нақшае, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Тимурмалик ва Кумитаи кор бо ҷавонон тасдиқ шудааст, мо усули маҳалла ба маҳалла ва деҳа ба деҳа, мактаб ба мактаб фаҳмондадиҳиро дар миёни маҳаллаҳои аҳолинишин шаҳрвандо бисёртар ҷонок кардем. Албатта, дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва комиссариати ҳарбии ноҳияи Тимурмалик ва натиҷаҳо аллакай маълум мешавад, ки гуфтушунидҳо, суҳбатҳо, вохӯриҳо натиҷа додааст. Ҷавонон аксарият дар сафи дар рӯзи аввал ба комиссариати ҳарбии ноҳия ҳозир шуданд. Ин маъни онро дорад, ки ҷавонон аллакай масъулияти бештарро дар назди модар ватан ва дар назди пешвои муаззами миллат эҳсос мекунанд ва содиқанд. Дар маҷлиси тантанавӣ ба муносибати рӯзи даъватшаванда раиси ноҳияи Темурмалик суханронӣ намуда қайд карданд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва ҳимояи марзу буми ватан қарзи фарзандии ҳар як шаҳрванд мебошад. Мо бояд дар ҳимояи ватан бошем ва аз дастовардҳои даврони истиқлолият, сулҳу ваҳдат ва тинҷуву оромии кишвари азизамон ҳифз намоем. Дигар баромадкунандагон низ иброз доштанд, ки дар бархурди тамаддунҳо вазъи ноустувори сиёсиву иқтисодии ҷаҳон, ҷангу хархашаҳо мо бояд зираку ҳушёр бошем ва кӯшиш намоем аз ҳар ваҷаб хоки кишвари азизамон муҳофизат кунем. Дар ҳолати тантанавӣ ба ҷавонони фаъоли ноҳия, ки дар корҳои ободонию бунёдкорӣ саҳм гузошта, яке аз аввалинҳо шуда ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир гардиданд, ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия супорида шуд. Аз ҷониби Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Темурмалик ба чанд нафар даъватшавандагон шаҳодатномаи сарбози ихтиёрии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон тақдим гардид. Дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби ҳунармандони ноҳия барномаи фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирон карда шуд. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Темурмалик барои барномаи Навид. Имрӯз дар Маркази тадқиқоти стратегии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи рушди глобалии иқтисодиёти рақамӣ ва таъсири он ба низоми иқтисодии Тоҷикистон мизи гирд баргузор гардид. Ҳадафи асосии ҳамоиш муайян кардани ҳадафҳои асосии муваффақияти табдили рақамӣ, арзёбии вазъи кунунии рушди рақамӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии иттилоотӣ ва таълимии табдили рақамӣ дониста шуд. Дар ҳамоиш, ки мавзӯи рушди глобалии иқтисодиёти рақамӣ ва таъсири он ба низоми иқтисодии Тоҷикистон баррасӣ гардид, намояндагони масъули вазорату идораҳои давлатӣ, олимону коршиносони ниҳодҳои илмӣ таҳлилӣ ширкат намуданд. Зикр гардид, ки дар шароити ҷаҳонишавӣ иқтисодиёти рақамӣ ба яке аз омилҳои асосии рушди иқтисод ва баланд бардоштани самаранокии истеҳсолот табдил ёфтааст. Рақамигардонӣ яке аз муҳаррикҳои асосии рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷаҳони муосир ба ҳисоб меравад. Имрӯз кишварҳои пешрафта ва дар ҳоли рушд ба татбиқи технологияҳои рақамӣ дар бахшҳои гуногун, аз ҷумла иқтисод, маориф, тандурустӣ, бонкдорӣ ва идоракунии давлатӣ таваҷҷӯҳи бештар медиҳанд. Тоҷикистон ҳамчун як кишвари рӯ ба рушд дар самти иқтисодиёти рақамӣ қадамҳои муайян гузоштааст. Эълон кардани солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия аз ҷумлаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат дар ин самт аст, ки дар паёми имсолаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод гардид. Иқтисодиёти рақамӣ ин истифодаи рақамҳо дар технологияи иттилоотӣ мебошад, ки он метавонад сарфаи вақтро кам кунад, харҷро кам кунад ва дигар имкониятҳои зиёдеро дорад. Ва иқтисодиёти рақамиро на танҳо дар самти молия ё ки дигар самт пардохтҳои ғайринақдӣ истифода бурд. Иқтисодиёти рақамиро метавон дар тамоми соҳаҳои мухталифи ва муҳими иқтисодиёт истифода намуд. Мусаллам аст, ки қоидаҳои нав дар иқтисодиёт ба монанди иқтисодиёти рақамӣ, истифодаи технологияи инноватсионӣ, рушди иқтисодиёти сабз зарур омад, ки чунин самтҳо пешбинӣ карда шавад. Мақсади асосии ҳамаи ин рушди босуботи иқтисодӣ мебошад. Нотиқон қайд намуданд, ки рушди глобалии иқтисодиёти рақамӣ дар Тоҷикистон имконияти зиёд фароҳам меорад. Дар шароити имрӯз яке аз омилҳои таъмини амнияти иқтисодии мамлакат ва рақобатпазир будани он дар бозорҳои ҷаҳонӣ иқтисодиёти рақамӣ ба ҳисоб меравад. Бо татбиқи иқтисодиёти рақамӣ кишвари мо метавонад дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти мамлакат аз имкониятҳои иқтисодиёти рақамӣ ба таври муассир истифода бурда, рушди иқтисоди худро таҳким бахшад. Маъракаи ниҳолшинонӣ дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо маром ҷараён дорад. Бо истифода аз боду ҳавои мусоиди чанд рӯзи охир дар доираи ҳашарҳои дастҷамъона дар минтақа садҳо бех дарахт шинонида шуда, боғҳои нав бунёд ёфтанд. Ҷузъиёти бештар дар шарҳи Хосият Худоёрбекзода. Имрӯзҳо истифодаи самараноки ҳар як ваҷаб замин дар вилоят шиори рӯз аст. Ин иқдом низ яке аз равандҳои марҳилаи нави рушди вилоят мебошад. Гарчанд замини корам дар ҳудуди ноҳияҳои вилоят кам аст ва дар маҷмӯъ Бадахшон минтақаи камзамин мебошад, вале новобаста аз ин имрӯзҳо чиндани сангреза аз замину онро мутобиқ ба киштукор намудан ҳадафи калидии кишоварзону деҳқонон ва сокинон қарор дода шудааст. Бо дастаҷамъии сокинон ва кормандони идораҳои вилоятӣ, инчунин роҳбарияти вилоят ва ноҳияи Шоғнон дар деҳаи Маним маъракаи ниҳолшинонӣ доир гардид, ки дар он намудҳои гуногуни дарахт шинонда шуданд. Бояд гуфт, ки дар деҳаи Маними ноҳияи Шоғнон дар мавзеи солаҳо ноободу санглох дар назар аст, ки боғи масоҳатан калон бунёд меёбад. Ҳамасола ҳудуди иловагӣ ба боғ зам гардида, дар он дарахтон шинонда мешаванд. Соли гузашта дар ин мавзеъ 10 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ дароварда шуд ва имсол масоҳати боғ васеътар гардида, иловатан зиёда аз 3000 ниҳол шинонда шуданд. Тамоми кормандон ва тамоми мардуми тоҷик баҳри ободии кишвари хеш талош меварзанд ва хушбахтона имрӯз дар ин боғи навбунёде, ки аз ҷониби мақомоти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ҷудо шудааст, имрӯз кормандон, тамоми кормандони донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба дастаҷамъома ба ниҳолшинонӣ оғоз карданд. Ниҳолҳои зиёдеро дар ин боғ шинонда истоданд ва хушбахтона порсол, ки ниҳолҳо шинонида шуданд, ҳамаи ниҳолҳо дар баҳра ҳастанд ва имрӯз низ Устодони зиёде дар ин маърака иштирок доранд. Гуфта мешавад, ки таи 3 сол васеъкунии ҳудуди боғ идома меёбад. Ин мавзеъ аз сатҳи баҳр дар баландии зиёда аз 2000 метр қарор дошта, ниҳолшинонӣ дар ин ҷо тибқи маслиҳати мутахассисони соҳа ба роҳ монда шудааст. Дар маҷмӯъ масоҳати дашти Маним 45 гектар мебошад. Бояд гуфт, ки боғи навбунёд ёфта бо усули муосири қатрагӣ обёрӣ мегардад. Дар ин ҷо 15 намуди ниҳоли мевадор, ки аз давлати Олмон оварда шуданд, низ шинонда шуда, нашъунумои онҳо зери назорати мутахассисон қарор дорад. Дар иртибот ба таҷлили Наврӯзи некпай дар муассисаҳои олии таълимии ноҳияи Данғара тантанаҳои дона сурат гирифтанд. Дар ин рӯз ҷамъомадагон бо иҷрои суннатҳои ин ҷашни бостонӣ базмҳои хотирмон ороста, хони ҳафт сину ҳафт шин густурданд. Салоҳиддин Неъматов дар ҳамин хусус гузориш медиҳад. Устодону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Данғара ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо иҷрову риояи суннатҳои хоси наврӯзӣ хушу хотирмон истиқбол намуданд. Макони баргузории ҷашн идона оро ёфта, хони наврӯзии оростаи донишҷӯёни ҳафт факултети донишгоҳ бо ҳафт сину ҳафт шин ва таомҳои милливу ҳунарҳои мардумӣ ба чорабинии имрӯза ҳусни хоса бахшид. Ман баҳорам, баҳори орзуҳоям, омадам то бо чеҳраи худ табиати атрофро мунаввар созам. Миёни факултетҳои донишгоҳ ҷиҳати пешниҳоди беҳтарин дастовардҳо ва намоиши суннату анъанаҳои наврӯзӣ озмун эълон гардида буд. Раёсати донишгоҳ ва ҳайати ҳакамон дида намуда, баҳогузорӣ намуданд. Бошад, ки ҳазорсолаҳо ин ҷашн абадӣ бошад. Омодагии хуби донишҷӯён аз он гувоҳӣ медод, ки сол аз сол ин ҷашни миллӣ шукӯҳу ҷалоли тоза ба худ касб менамояд. Зикр гардид, ки Наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ бар сардиҳост. Ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. Ин аст, ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омад-омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашанд. Сипас факултетҳое, ки ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро дар ин рӯз ишғол намуданд, бо диплому тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ гардиданд. Оини дигари наврӯзӣ ин ба бар намудани либосҳои зебои миллӣ мебошад. Тарроҳҳо ва донишҷӯёни касбомӯзи Маркази таълимии ҳунарҳои мардумии назди донишгоҳ дар ин рӯз маҳсули дасти хешро дар сатҳи баланд намоиш доданд, ки писанди ҳозирин гардид. Яке аз оинҳои наврӯзӣ ин ташкил намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ мебошад. Аз ин рӯ дар гӯшаи дигари ҷашнгоҳ миёни донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ мусобиқаҳо доир карда шуд, ки дастаҳо маҳорати хуби варзишӣ нишон доданд. Нағмаи булбулу савти хуши рақсидани гул ҷилвагар гашта кунун зиннати боғам омад. Ҳамин тавр базми идонаро суруду таронаҳои дилнишини ҳаваскорони назди донишгоҳ шукӯҳу таровати дигар бахшид. Ҳайати устодону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон низ ҷашни фархунда ва арзиши гаронмояи башарият Наврӯзро гарму самимӣ истиқбол намуданд. Донишҷӯён ҳунару дастовардҳои хешро дар ин рӯз намоиш дода, баҳои баландро сазовор гардиданд. Қисмати асосии ин ҷашни бошукӯҳ дар толори барҳавои фарҳангии донишгоҳ идома ёфт. Гуфта шуд, ки барои мардуми Тоҷикистон Наврӯз баробари ҷашни истиқлоли давлатӣ азизу муқаддас аст. Наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси эҳтиром ба суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. Сипас дар вазъияти тантанавӣ ғолибони озмунҳое, ки бахшида ба ҷашни Наврӯз миёни донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ роҳандозӣ гардида буд, бо сипосномаву тӯҳфаҳои раёсати донишгоҳ қадршиносӣ гардиданд. Наврӯз ҷашнест, ки инсонҳоро муттаҳид карда ба сӯи ваҳдату созандагӣ ҳидоят менамояд. Ҳамчунин таҷлили он дар баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои милливу мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мусоидат менамояд. Барномаи фарҳангию фароғатӣ, ки аз саҳнаҳои ҷолиб, шеъру сурудҳои наврӯзӣ, баҳорӣ ва ватандӯстӣ иборат буд, аз ҷониби дастаи ҳунарии донишгоҳ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. Дар штати Калифорнияи Амрико ҳамоиши байналмилалии таҳиягарони таъминоти барномаҳои компютерӣ баргузор гардид. Дар ин чорабинӣ навтарин дастовардҳои соҳа муаррифӣ шуданд. Калонтарин намоиши соатҳо дар шаҳри Женеваи Швейтсария ҳаводорони соҳаи соатсозиро ба ҳам овард. Шарҳи бештар ин ва чанд хабари дигар аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбатии барнома. Директори генералии